гоҳе вақтҳо табиат ва ҳайвонҳо сабаби нобудии инсонҳо мегарданд. мисоли ин достони хирси одамхӯре дар яке аз деҳаҳои ҷопонии санкебец дар ҷазираи хоккейдо шуда метавонад. салом дӯстон, ман кавсар. навори имрӯза бошад хирси одамхӯре ки ваҳшатноктарин ҳуҷумҳоро ба инсонҳо дар таърихи ҷопон сабт кардааст. чунин ҳуҷумҳо тақрибан дар тамоми кишварҳо дида мешавад ки чанд рӯз пеш яке аз чунин ҳамлаҳо дар яке аз минтақаҳои тоҷикистон ҳам ба амал омада боиси ҳалокати 3 сайёҳи хориҷӣ гардид. лек аҷибтараш ин ки ҳамаи он инсонҳое ки аз ҳамлаи ин хирс бо номи кесагаки ҳалок шуданд занон ва кӯдакон буданд. лайк мондан дар навора дареғ надошта дар комментария аз 1 то 10 баҳо мемонем. шояд шумо ба ин ақида бошед ки ин лайкҳо ба мо даромаде меорад. на, ин фақат як дастгирие шуда моро мотиватсия ё ҳавасманд гардонида кӯшиши омода кардани навори нав хело зиёд мешавад. пас ҳама гуфтаҳои маро иҷро карда навори навро тамошо мекунем. ба ҳамаи шумо тамошои хубу барҳаворо таманно дорам. ҳамаи ин ҳодиса дар моҳи ноябр оғоз шуда ин хирс бо номи кесагаки бо барвақтӣ аз лонаи худ баромада ба ҷустуҷӯи таомаи худ мепардозад. ин хирс ба деҳаи санкебец рафта аз пӯи сокини ин деҳа бо номи икедаро метарсонад. мардум сару садои ҳайвонҳоро шунавида омада хирсро мегурезонанд. хирс одамҳои зиёдеро дида дарҳол мегурезад. кесагаки дар дигар фаслҳои сол дар атрофи ҳамин деҳа сайру гашт мекард. бо сабаби барфи зиёд ва гуруснагӣ маҷбур мешавад ба ҳамин деҳа ҳуҷум кунад. бистуми ноябри соли 1915 хирс боз ба деҳа ба хонаи фермер ҳамон мард ҳуҷум карда дар вақти ҳамлаи хирс касе осеб надида танҳо худи фермер аз баргаштани хирс хело тарсида буд. фермер тамоми ҷавонҳои деҳаро ҷамъ карда дар ҷустуҷӯи хирс буданд. дери нагузашта 3 ноябр боз хирс баргашта ба хонаи ӯ ҳамла мекунад. дар вақти ҳамлаи навбатии хирс сокинон тавонистанд хирсро захмӣ кунанд, лек хирс зинда монда гурехт. саҳар бо изи хунини ӯ ба ҷустуҷӯяш мепардозанд, аммо бо сабаби тӯфони шадид ва барфи зиёд хирсро пайдо намекунанд ва бармегарданд. сокинон фикр мекарданд ки вақте хирс захмӣ шуд шояд ҳалок мешавад ва агар зинда ҳам монад тарсида ба деҳа намеояд. лек онҳо хатои бузурге карда омодаи ҳамлаи навбатӣ набуданд. баъди якчанд ҳафта субҳи 9 декабр кесагаки дар хонаи фермер пайдо мешавад. дар ин вақт дар хонаи фермер 2 нафар ҳамсараш ва писараш буданд. кӯдак ҳатто пай набурд ки даранда омада истодааст. хирс аввал кӯдакро аз сараш хӯрда, зан дар аввал каме мубориза бурда ба гулхан хирсро дур мекунад. лек хирс ҳамла карда ӯро ҳалок карда кашида ба тарафи ҷангал бурда дар зери барф пинҳон мекунад. 10 декабри соли 1915 мардум аз ин хабар огоҳ шуда ҳама якҷоя ба ҷустуҷӯи зани фермер ва хирс мепардозанд. мардум ба ҷангал рафта хирсро дар масофаи 150 метр мебинанд ки ҷасади занро хӯрда истодааст. ҳама якҷоя ба тарафи хирс тир холӣ мекунанд, лек аз тарс тири якеи онҳо ба хирс бармехӯраду тамом. тир ба хирс бархӯрда хирс мисли инсон бо ду пояш истода садо мекунад ки боиси гурехтани инсонҳо мешавад. хирс ҳам гурехта меравад. баъди гурехтани хирс онҳо ба назди ҷасад рафта изи хунини хирсро мебинанд, лек аз ҷасад ба ғайр аз кала ва либосҳо чизе намондааст. ҳама мардуми деҳа ба хулосае омаданд ки баъди хӯрдани гӯшти инсон хирс дубора ба деҳа ҳуҷум мекунад. барои ин омода бошед ва хоб накунед. ба шикорчиён фармон доданд ки рафта пайгирӣ кунанд. хирс баргашта меояд. ақидаи онҳо дуруст буд. хирс ҳамон шаб ба хонаи фермер баргашта ба шикорчиён ҳуҷум карда яке онҳоро захмӣ карда аз садои тир гурехта ба хонаи сокини дигаре меравад ки кӯдакону занон аз тарс он ҷо пинҳон буданд. хирс ба онҳо ҳамла карда ҳамаи кӯдакону занонро захмӣ карда мехӯрад.
садои онҳоро шикорчиён шунавида худашонро мерасонанд, лек аз тарс ба хона даромада наметавонанд. Мехоҳанд хонаро оташ зада хирсро ҳалок кунанд, лек соҳиби хона онҳоро намемонад. Мегӯяд шояд ягон кӯдак зинда бошад. сокинон ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. қисми онҳо дар назди дар истода, қисми дигар аз пушти хона рафтанд. дере нагузашта хирс дар назди дар пайдо шуда метавонад дубора фирор кунад. 12 декабри соли 1915 хабари ҳамлаи хирс ва ҳалок шудани инсонҳои зиёде то мақомоти ҷопон мерасад. мақомот полисҳоро бо снайперҳо ба деҳа мефиристанд, то хирсро нобуд кунанд. онҳо ба деҳа расида ба сокинон машварат карда мегӯянд ҷасадро ҷое монда интизор мешаванд то хирс баргардад. маълум шуд ки хирс ҳамаи инро пай бурда ҳамон рӯз ба деҳа наомад. ҳамаи кӯдакону сокинонро дар мактаби деҳа пинҳон карда буданд. рӯзи дигар хирс ба деҳа баргашта бо роҳи дигар ба якчанд хона медарояд, лек касеро пайдо намекунад. полисҳо мехостанд сокинонро барои кӯмак ва шикори хирс ҷалб кунанд, лек қисми зиёди сокинон аз тарс розӣ намешуданд. ҳамаи нафарони силоҳдор дар якчанд ҷойи деҳа навбадорӣ мекарданд. 14 декабри соли 1915 гурӯҳи силоҳдорон изи хирсро дар як кӯчаи деҳа мебинанд. изи хунини хирсро пайгирӣ карда ду нафари сокинон бо изи ӯ рафта хирсро пайдо мекунанд. хирс онҳоро намедид. онҳо аз фурсат истифода бурда тире дар қалби хирс зада, тири дигаре ба пешонияш зада хирси одамхӯрро ҳалок мекунанд. вақте аз наздик хирсро диданд, хело бадҳайбат буд ки вазнаш ба 340 килограмм расид. баъди нобуд шудани хирс чандин нафари дигаре ки захмӣ шуда буд ҳалок мешаванд. ин хирс ҳатто пас аз ҳалок шуданаш ҳам як тарсу ваҳшати зиёдеро дар миёни сокинони деҳа гузошта ҳама мардуми деҳа ба дигар минтақа кӯч бастанд. деҳаи санкебец то ҳозир ҳамчун як деҳаи арвоҳон, шаббаҳҳо ва макони ваҳшатнок ҳисобида мешавад ки минтақаи ҷалби сайёҳони зиёде буда дар пушти девори хонае муҷассамаи ҳамон хирс бо номи кесагаке бунёд шудааст. дӯсти ман, ҳама вақт эҳтиёт бош ва омода бош, чаро ки ҳар як лаҳзаи нафас кашидан дар ин дунё хатар дорад. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. хайр, то наварҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.